Азизбек, ту бачаи хубӣ. Ман розиям ки духтарма туда будам. Не ки калон дар хона занак айда, генерал. Хай биё якбор мепарсем. Бест, якум ма будурам ки янгат гизалай. Аммо Азизбек бачаи хубай. Духтармона малакай башура шидай. Бин духтармона ҳамуда битем. Эй, ӯ кияй бо домод шаванда? Гу биёр, зуруш ба мо мераса ё намераса? Гу бугӯш будуроя? Ам майли занак ози файродиш мекунад. биё, рафтем генерал файро дорад. ассалом акай хиштома. Созе накун. биё ку? ҳами тии домод шаванда. озурут ба мо мераса ё намераса? як буқаи пеши бозора миёрӣ, 60 кило писта миёрӣ, 2 той пахта миёрӣ, болои ҳамаи ида 30,000 дига миёрӣ. фаҳмидӣ? Майли хуб гап мекунам. Сараким дар мекунам, чира сар мекунам. Мемони кунам зиндагима, хиштоманима, дарди сарима. Пойтага ҷон ту мара буфам, бар сараким мондар дуғам. Харид парид сан шавагар, имара мекуна дар бадан. Ҷанг мекуна, сарага ранг мекуна. Агар ягон гапиш бугӯй, ай пашаи фил мекуна. Ҷанг мекуна, хималга ранг мекуна. Оли ягон гапиш бугӯй, бо вағваға шар мекуна. Чай ту нархи баланд мега, худ меарзи намеарзи, айдаст ягон кор миёя ё намиёя? Ҳамаи корора мекунам, афати хамира мекунам. Дили очама ту биё, дига шама ҳал мекунам. Дили очат сита мега, тилобу ҳам нухра мега. Барои болои дарсахон бо 60 кило писта мега. Хай чӣ кунам, ба гуфти ту чӣ кор кунам? Хезм равм пеши очам қалингома кам бикунам. Не асалак ту мара буфам, инсоф дар корай кам. Коре накунен баъди туй, бигардим ба миёни хам. шӯхӣ кадме. Рақс мекунем, хирсанди сахт мекунем. Дар рӯзи тӯи ҳардумон аҳли дина ҷаҳд мекунем. Рақс мекунем, хирсанди сахт мекунем. Дар рӯзи тӯи ҳардумон аҳли дина ҷаҳд мекунем. Studio.com Алло, акай Алидин созе яка? Акай туй дорем, туй. Тарафои шаҳри Бохтар. Чанди омадести ака? Туи ами тарафои Бохтар $1000. $1000? Оҳо, $1000 аҷур аз акас. Яй хишто ман имадам қимат гуфтку? Дили очат сита мега, тилобу ба канали мо Zifo Studio обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.